салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо мода мотиватсия метиҳад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. пеш аз оне ки видеороликро оғоз намоем, мехоҳам хотиррасон кунам ки дӯстони мо аз ширкати 1x барои шумо имконият медиҳанд ки бо варзишгарон ва дастаҳои машҳур дар якҷоя бо ғолибияти онҳо бурд кунед. барои ин дар силкаи комментария закрепидшуда даромада регистратсия карда бозӣ намоед ва бояд қайд кард ки коэффициентҳои баланд танҳо бо силкаи мо. Харифи Шараф Давлатмуродов иваз шуд. Варзишгари бразиляги АДриано Балби бо рекорди 16-3 аз мухориба гирифта шуд ва ба ҷои ӯ дигар варзишгари бразиляги Чонас Боено бо рекорди 39-13 ҷой дода шуд. Акнун варзишгари мо Шараф Давлатмуродов бо рекорди 16-3 бо Чонас Боен дар мусобикаи созмони UFC дар вазни миена 20 феврал соати 18:00 дар Самара мухориба хоҳанд кард. ҳоло каме маълумот дар бораи варзишгарон бароятон пешниход мекунем. Чонас Боено варзишгари бразиляги соли таваллуд 1 сентябри соли 1985, қад 1 см, рекорд 39-13 баромад мекунад дар вазни нимсабук. дар соли 2020 Боено ду мухориба гузаронидааст ки дар ҳарду мағлуб шудааст. аз 39 ғолибияташ 34таи он дастирош набуда, 5тааш бо қарори судя мебошад. хулас Чонас Боен варзишгари пуртаҷриба ва рақиби бениҳоят ҷиддӣ барои варзишгари мо аст. Шараф Давлатмуродов варзишгари тоҷик соли таваллуд 1992, қад 1 см, рекорд 16-3 баромад мекунад дар вазни нимсабук. дар ду соли охир 4 мухориба гузаронидааст ки дар ҳар чораш дастболо шудааст. аз 16 ғолибияташ 13тааш дастирош мебошад. Шараф Давлатмуродов низ яке аз варзишгарони пуртаҷриба ба ҳисоб меравад. як мухорибаи тамошобоб ва ҷолиб хоҳад шуд. умедворем ки 20 феврал Шараф Давлатмуродов боз парчами тоҷикистонро баланд мебардорад. барои дастгирии варзишгарамон ҳама якҷоя шараф ба пеш менависем ва ба ӯ омодагии хуб ва ҷиддиро дар мухорибааш орзу мекунем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр, то видеоҳои навбатӣ дар канали мо обуна шудана фаромӯш накунед.